Бародарҷонои ман марҳамат Toyota Camry 2 японка комплектатсияш бошад агар дигнес 4 дарош шумализация кардаги ҷайна губкават кардаги фитесадан мотор 2.4 дигнес кожни салон мешад аблисовкачош нахед тиёмни мешад. Хуб 2008 сафеди триёх компанияни ҳолаташ шурак нарх 95000 сомон балонаш дар ҳолати хуб дискачош ҳам фасон аст. Тамошо кунед бародарҷонон без ключовой доступ машин старт-стоп мешад. До рестайлинг стопои ахива нигоҳ кунед. برای عقبش ریستالینگ کردن دو تا استوبالیش بکنیم برای پیش ریستالینگ کردن یک بامپر دو فراری شود دیسکوش هم بدلیش دونش کو کوژنی سالن کوجوش در حالت خوب سیتلی سالن است 2007 آخرش ممکن باشه 2008 اوج سالنشون تیوم نمیشد کوژنی سالن سیدنی لیفت هر دو طرف لیفت دیگنسو خب این کدش در کار نیست کوژنی رول بردار جنای ما نگاه کنید کوژنی رول مولتی رول обогрев сидений, старт-стоп, монитор, чоша нигоҳ кунед, заводской монитор, климат контрол двухзони, салонош тоза хушрӯяк аст бардаро, пробегаш 270,000 километр гашта дидааст. Марҳамат бардарем, кани биёед бинед. Чӣ хел аст бардарҷонон, бисёр Camry 2 японка мепурсад. Марҳамат на барои шумо японка 92000 сомон. Ҳуҷҷат солона утилизатсия ҳам ина доштааст. Чӣ хел аст? خدا قامتچه دارد نه که ویدیو مشتن نگاه کنید لایک فراموش نکنید بردارجانو تشکر زیاد از شما دستگیری نمی‌خواد است و کانال ابونه شید باور دارم ماشینی تبدیلتون از کانال ما پیدا میکنید بردارجانو نگاه کنید تا دیگر خوندای صنعت سالی 2011 کره نرخ باشد 95000 سوم سروچنی فروخته باشد تنیروفکا حجتش سالون است باتی ماشین بهترین موتور 2.0 موتوری پراستای بردارو جی دی ای نه خب سه تا سبسفیدک болош потолокш сиёҳ кардаги бомша балончош дар ҳолати хуб неки дискош бисёр махфуз шуд дискош бинед чӣ хеле фасон без ключовой доступ дорад кузуфош ягон чӣ кор надорад вақти боша нигоҳ кунед бардара нархи беҳтарин ки монда истодем боз худатон биёед аз наздик тамошо кунед махфуз кунед савдо кунед арзон кунед гиред муомила дорад албатта марҳамат салон бинед кожни салон салони сиёҳ задни обогреваш омадааст без ключовой доступ гуфтем сиденаши ки ручной ба кабинка чошна хеле ҷамъ мешавад хуб подсветка чоша гиром мекунем монитор дорад старт-стоп обогрев сидений коробка вариатор кондитсионерош кор карда истодааст салончош тоза хушрӯяк аст пробегаш 112000 километр ин ошибкаи айрбагаш бошад химчистка кардан штекраша ҷошка задаги не проблем нест хушрӯ ошибкаша гум мекунам метиҳам камбудиш бардора лабовияш терешин дорад лабовия ҳатман алиш кардан лозим ин аиқа камбудиш будааст чӣ хел аст бардарҷоно арзанда аст ё не ҳатман фикротон ҳастед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед ташаккури зиёд ба ҳаматон бардоро бародарҷонои ман нигоҳ кунед якта дигар Hyundai Grandeur соли 2014 рестайлинг ҳолати мошинча аҷоиб тоза хушрӯяк аст вагони нав даромдагидааст дина ду та мондем агар дар ёдатон бошад агар хеле нархҳои арзонтар дою камтар гаштагӣ буданд ҳар душон савдо кардем якта 81000 якта дигар 100000 чанд хулос дигар бардаро солошон 12-11 ба фикр ман хеле ина 2014 рестайлингаш ҳолати беҳад тоза хушрӯкати мотори 3 литра корея мошин 120000 сомон фитесодан боз муомила доштааст харидоро марҳамат лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед ин хеле мошинчаҳои арзону дастрас аст метавонед аз канали мо пайдо кунед тонировка 50% без ключовой доступ кузуфош тоза дискош размери 18 хато накунем агар балончошон дар ҳолати хуб аст вақти боша нигоҳ кунед задни парктроник задни камера мотори гуфтем 3 литра бензин ва газакиёшам мешаба салона тамошо кунед чия задни обогрев дорад кожни салон мультимедия надоштааст салони сиёҳ сидени лифт бардарҷонон сидени чоши лифт мешад режим вождения мебелни рул мульти рул пробег 116000 километр гаштагааст ин подсветка чоша гиром кунем або якдакта мебинем обогрев сидени вентиляция сидени ҳарду сидени парктроник коробка вариатор дуғзони климат контрол старт-стоп автостоп монитори заводской кунем салончош тоза хушрӯяк аст марҳамат бардаро обогрев рулам дорад мебелни рул чӣ хел аст бардарҷонои ман арзанда аст ё не ҳатман фикратон аст лайк бай бародарҷоно ана барои шумо якта дигар Lexus RX 350 соли 2008 рестайлинга я пашкам овардам я духтарак ҳайкадаги бардаро ҳолати мошинча хушрӯяк 120000 сомон мотор 3.5 тонировкаҳош 3-4 моҳи дигар дорад ҳуҷҷат ба фикрам ягон 2-3 рӯзига ҳуҷҷат надорад ҳолаташ худатон дестодед бардаро ин бас сеташ бисёр сети хушрӯят необичный сет аст сети хеле зелёный военный барин хуб ҳолати мошинча хушрӯяк боз мебиёд аз наздик бардаро хушрӯ тамошо мекунед махфуз мекунед муомила мекунед савдо мекунед мегиред балонош дар ҳолати хуб дискошам дискои рестайлинг 2008 ной нахел диска дорам хуб ақи боша мебинем задни камера бале дорад бардаро
خب وینکود اینا وینکود زنید بینید کنید زدگی به فکر مجرای اینجاش کم طرف خروشدگی داشته است کم طرف پچق شدگی салони светли кожни салон мебелли салон люк дорад задний дефлектор дорад бардаро сидени лифт инҷа памяти сидени винкод 2008 мешавад салонро тамошо кунед бардарҷоно коробка автомат монитор обогрев сидени мебелни рул мультирул круиз контрол 143 000 мил пробег газ доштааст гази евро 4 бардарҷоно خیلی از برادرجانای من مرحمت می‌بینید باز از نزدیک تماشا می‌کنید حالت بهترین چیزی که در نوار دیدید 120,000 باز معاملات دارد سیستم البته ارزان کرده میشد بیاید از نام کانال ما گپ زنید لایک فراموش نکنید با کانال ما ابنا شید باشید ارزان دسترس باور دارم از کانال ما حتما پیدا می‌کنید تشکر زیاد بای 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 برادرجانو انا برای شما نگاه کنید چی افتاده تویوتا لند کروزر 200 با دیکیتی 300 شده است خوب سالش 2008 неки бардарои ман бо дикити 2020 чанд мешад инҷа 300 хулас мошин бардаро бо дикиташ дубай ба шудагӣ даст худамон ба кардагине тренировка ҳуҷҷатош неки камтар мондаги аст кита истодан ҳолаташ беҳтарин аст бардаро ягон камбудӣ надорад мотораш бошад агар 4.7 мешад 4.6 мешад 8 карочи V8 нархаша бардарои ман нигоҳ кунед 340,000 сомон уфта истодан боз муомила доштааст варианти алиш аст бо ягон квартира ягон хонакати алиш ҳам мешавад марҳамат бардарҷонон кайин тамошо кунед камераи 360 градусат дорад сафеди трёх компания мошин полни привидни аз 4вд кузуфош тоза се қатора аст бардаро на ахибоша нигоҳ кунед парктроник пешоақиб хулас игар бардаро мошин бе ягон камбуди боз шумо метавонед биёед хушрӯ аз назар гузаронед мисли чӯй доступ 4 дарош ақибош бо ина монитор чоша омдаст бардаро монитор чоша нигоҳ кунед салон кондитсионерош ях люк дорад сеюм қатор сидени ҳам дорад бардаро ина мониторош кор мекунад ҳамаш сидениш лифт хайна винко 2008 дубай мошин бардаро мебелни рул мультирул неки салонош ҳам нав кардаанд не тарпеда ина инҷош ҳамаш солои нав аст пробег 210,000 километр гаштагӣ аст обогрев руля не вай дорад инҷа режимоша нигоҳ кунед не пневмоподвеска пневмош ассалому алайкум бардаро мошини навбатии BMW X5 солаш 2015 авиамотор 35 дизел номеру падарка нигоҳ кунед бардаро вално дар ҳолати хуб ҳуҷҷатҳои тренировкаш солона бардаро яхи мошин переди задни парктроник 4 дар 24 доступ ҳолати салони мошина бардаро подсветка дора бардаро климат контролеш сразу 15 моҳа лифт ҳам сидению эмай набардаро ба кавош ҷамъ меша акустика харманкардон мультирули ду тарафа пробег 248,000 километр се режим ваҷдани дора се таворуда хича мекиша автохолд ҷойстик калон климат контрол сарсто бардаро голограммам дора нархи мошин 233,000 сомон бо муомила дора лайкоро фаромӯш накунед ассалому алайкум бардаро мошини навбатӣ хундай аванте солаш 2007 авиамотор 1.6 ҳуҷҷатҳош солона утилизатсия дора корея валнош дар ҳолати миёна нигоҳ кунем бардаро ҳолати мошин немкале задни парктроник дора ба устоотон омада ба дилпирӣ бубинед махлултон шава харидорӣ кунед ҳолати салонша нишон метиҳем марҳамат бисмиллоҳи раҳмони раҳим ина ҳолати салон хаҷа ҷиян мухова ина ҳолати пешаш ба кавош ҷамъ мешава ҳолати салони пешаша бинед мультирули ду тарафа 206,000 километр набардаро обогрев сидени кондитсионер кор мекунад нархи мошина бардаро 71,000 сомон меган дига савдо намеша нархи охирша лайкоро фаромӯш накунед ва саҳифаи ферраи 01 TJ обуна шавед
ана бародарҷоно камрича мана камрича нархи беҳтарин 92000 сомон мошин бардаро доред, стайлинг нест, яъне соли 2007 8 9 нест, 2011 будааст. Хубсияташ неки суб сурхак аст, барои ҳамин сабаб нархша арзонтар мондем, 92000 сомон, срочни боз камтар муомила дорад. Мотор дувнима, тонировка ҳуҷҷатош неки ягон чанд рӯзаи дигар мондаги аст, почти қариб ки надорад бардаро. Марҳамат. Барои духтарако, барои апашкаҳон варианти беҳтарин аст. Нигоҳ кунед. Мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100% гарантия гуфта истодам. Ман не соҳиби машин. Боз биёед. Хуш шуруъ қатъи усотон проверка кунед. Фарош неки ҳавр гирифтаги даст бардаро. Дидан дар кор кунед аз кадом сабаб безеб мешад ҳавр гирад, агар на вид надорад. Баъди моҳи ки ин кор мешад, камтара мекунед, бо гум мешад. Неки причинаша ёфтан дар кор. Ина бардарҷоно камтара краскаш фарқ карда истодаст мисол. Боз ҳамира ман агар нагумам, краскаш фарқ ёфта, комментари менависам. Барои ҳам бардаро манам чашмам кам мебинад. Камтарак фарқ дора, хай бампераш фарқ мекунад. Хулас 92000 сомон истодем, боз муомила дорад. Марҳамат, метавонед биёед аз наздик тамошо кунед. Агар ки ҳамина гиред, пилёнкаи сафед занед кунед, кожни салон будаст. Пилёнкаи сафед занеда мешад. Саб сафеда хай када мегарад. Сидениё ки винкод марҳамат бардарои ман 2011. Салончошам тоза хушрак аст. Хуб пробегаш мебинем ози. Кондитсионер дорад, кондитсионерш ҳам кор мекунад. Пробегаш бардаро 260000 таштаги аст. Чӣ хел аст бардарҷоно? Мошинчаам тамошо кардем. Арзанда аст? Марҳамат дӯстдорони BMW. Ине ки тройка не бардарҷонои ман M4 ин. M неву бардаро неки серияи 4 аст. Нигоҳ кунед. Бисёр неки барам тройкачо FC бисёр монандӣ дорад. ҳозир фарқаша ба шумо мефаҳмонам. Кам фарқ дорад ҷа. Ки хит кард. Рафтем бародарҷон. Як ҷоя тамошо кунед. Лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Хуб, солаш 2015 мотор 2 дизел Корея. Тонировка ҳуҷҷатош бардаро 6-7 моҳ дигар, комплектатсияш бо лакшари аст. Нарх 175000 сомон, бисёр не камтар муомила дорад. Камтар аҷош кор дорад, ҳозир мебинем бардарҷонои ман. Марҳамат, тамошо кунед. Фарчош фарои линза, бале. Ин ҳамҷаш камтарак пачақ шудаги бекраска рост карда мешавад, меqa кор дорад. Дискачошам хушрак аст. Хуб, боз чӣ дорад? Без ключевой доступ дорад. Ахиваша нигоҳ мекунед. Стопи ахивашам камтар фарқ мекунад, бинед. 420D 4 серия мешад. Чӣ хел аст бардарҷон? Кузуфи гранд купе мешад. Купеошон дудараи гранд купе. Ин ақибаш лифтбек да, ин ранги хаҷбекок шуда мешад, ин оинаш кати. Барои ҳамин салон тамошо кунед. Дароша бинед, дарош без рамка мешад. Лекин мошинчаи неки необичный хушрак аст. Сидени лифт ҳамин сидени мошин Корея 2015 гуфтем. Салончошам тоза, лабовияш трешин доштааст. Режим вождения, обогрев сидений, старт-стоп ҳама наврота дорад. Чӣ хел аст бардарҷоно? Арзанда аст? Фикртон аст. Бародарҷонои ман ана BMW, мана BMW. BMW X5 соли 2009 Европа. Мотор бошад агар 3 литра дизел бардаро. Тонировка ҳуҷҷатош салонош ҳам баша нав гузарондагӣ бигам бардарҷоно. Кузуфош тоза, ақибош ҳам нигоҳ кунед чӣ хушрак аст. Номерчош 1994. Балонош дар ҳолати хуб. Мошин X-Drive аст, полный привод, мотор 3 литра дизел, мотори беҳтарин аст бардаро. Марҳамат, салона тамошо мекунем. Нигоҳ кунед бардарҷоно, мана кожни салон, кожош бисёр дар ҳолати хуб. Дараш неки давочик надоштааст, сидениҳош М, сидениҳои ламаиши аст бардаро. Кондитсионерчош ях. Салончош тозак аст. Ягон ошибка надорад главный. Нигоҳ кунед бардаро. Мошинча бе ошибка. Хуб, липисток дорад, кожни руль, мультируль дорад бардаро. Двухзонный климат контрол, монитор, старт-стоп, режим спорт дорад. Дед режим спорт аксарияташ надорад. Электронный ручник, автоход, центральный консоль. Хулос бардаро мошинча оли зинда аст. Харидоро, дӯстдоро, любителои X6 бошад, марҳамат бардаро. Ина легендарный мошин. Чӣ хел аст бардарҷонои ман? 150000 сомон истодам, срочни фурӯхта мешудааст. Боз камтар муомила дорад. Арзанда аз ёне фикротон наҷад, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Ташаккур. Бардарҷонои ман, дӯстдорони Opel, тамошо кунед. Opel Zafira A, комплектатсия Ops. Парог обвесичоша нигоҳ кунед. Мошинча бисёр дар ҳолати хуб аст. Светаш блур бардаро, кондитсионерчош ях. Мотор беҳтарин мотор. 1.8 қабурға. Мотор 1.8 16 клапана экотек аст бардаро, беҳтарин мотор. Мотори 2.2 не 2.2 камтар каприз мешавад. Нархаш 82000 сомон, бисёр не камтарак арзон мешавад. 4 балончош дар ҳолати хуб. Номерош падарка 90. Нигоҳ кунед бардаро.
хуб, нархше гуфтем марҳамат, метавонед биёед аз наздик тамошо кунед. Тонировкаи 50% дорад. Тонировкааш то моҳи апрел ба фикрам. хуб, кузовош тоза, ягон чи кору надорад. ақибошро нигоҳ кунед, парктроника ҳам доштааст. солаш 2006 шудааст бардаро. солаш навники 2006 як чи хел бошад. салонро тамошо кунед. яна салончош 4 ойна электропакет, сиденичош ҳам мебинед, салонаш ҳам тоза аст. машин бардаро свежи. марҳамат, гази евро 4 доштааст. ин штопперборош бардаро спорт аст. рулош ҳам рулои опс, нархи фигура дорад меҷош. климат контрол, коробка механика, магнитофони заводской худаш. торпеда салончош бардаро тоза аст машинча. Тонировка документош 6 моҳи дигар даст бардаро. мотор, коробка, ходовой ҳама ҷош қоидави ба устотон биёд хушбу проверка кунед. ҳама навъ проверка ба тайёр аст. кондитсионеру ях. лайка фаромӯш